ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Шоми дирӯз бо баргузор шудани бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар қитъаи Осиё зумраи аз дастаҳои пурқуввати гурӯҳҳо роҳи худро ба марҳилаи сеюми бозиҳои интихобӣ ҳамвор карданд. Аз ҷумла дастаи Мунтахаби Арабистони Саудӣ, ки бозии худро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо дастаи Мунтахаби Тоҷикистон дар даври чоруми бозиҳо гузаронид, ба ин мақом расид. Варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ва Роберто Манчини, сармураббии дастаи Мунтахаби Арабистони Саудӣ, ки яке аз мураббиёни номдори ҷаҳон аст, дар Тоҷикистон буд ва дастаи Мунтахаби Арабистонро маҳз ба ин бозӣ овард. Дастаи Мунтахаби Тоҷикистон 13 дақиқаи аввали қисми аввал бисёр ҳуҷумҳои барқвор ташкил кард, фишорро ончунон зиёд кард, ки футболбозони Арабистон ҳам интизор набуданд. Ҳоло бубинед, Алишер Ҷалилов қариб буд, ки ин тӯбро ворди тӯри дарвоза кунад. Бисёр вазъияти қулай, ин гуна вазъиятҳо боз ҳам зиёдтар буданд ва боз як ҳуҷуми дигаре, ки ҳоло метавонист инҷо Алиҷони Боризод, Алиҷони Айнӣ, ки мо бо ӯ хеле хубтар шинос ҳастем, инҷо метавонист Увайсро, Муҳаммад Увайси дарвозабони дастаи Мунтахаби Арабистонро дар ғафлат гузорад. Вале нашуд. Футболбозони дастаи Мунтахаби маҳз Арабистони Саудӣ баъдан ба худ омаданд ва ҳуҷумҳою фишорҳои зиёди худро ҳам ба вуҷуд оварданд. Ҳоло инҷо капитани даста Салим Ад-Давсари, оне ки дар бозии пешина 5 рӯз пеш дар Арабистони Саудӣ дар шаҳри Ар-Риёз ягона голро дар дақиқаи 23 зад ва дастаи Мунтахаби моро мағлуб кард. Боз ҳуҷумҳо, хатти дифои мо хуб бозӣ мекунад ва бубинед Рустам имрӯз боз мисли пешина Рустам Ятимов дарвозабони мо ҳамеша дар ҳолати бозӣ буд ва намегузошт ки ин зарбаҳо роҳи дарвозаро пайдо кунанд. Аслан бозигарони қадбаланди ин даста Муҳаммад Кану, Фирас Албурайкан, Абдулло Радиф, Салим Ад-Давсари ҳамеша дар ҷое буданд, ки метавонистанд ба дарвозаи дастаи Мунтахаби Тоҷикистон гол зананд. Вале мо хеле хуб ҳам бозӣ кардем. Ҳоло ин зарбае, ки мо дер боз интизор будем, бисёр зарбаи олӣ аз ҷониби Парвиҷон Умарбоев. Ин мисли ҳамон голе буд, ки дар ҷоми Осиё зада буд, аммо инҷо маҳорати фардии Муҳаммад Ал-Увайс дарвозабон бартарӣ ёфт ва нагузошт ки тӯб ворид дарвоза шуд. Боз як ҳуҷуми дигар, боз як ҳуҷуми бозигарони мо Шаҳром Самиев, боз як партоби дигар аз Алишер ва боз дарвозабон дар ҷояш аст. Дар ин бозӣ имконияти мо хеле зиёд буд. Футболбозони дастаи Мунтахаби Арабистони Саудӣ кам ба ҳуҷум мерафтанд. Инчунин дар ин баробар 12 дақиқа вақт илова карда шуд ба қисми аввал ва баробари шурӯъ шудани қисми дуввум ҳамин гуна тӯб аз дарвозаи мо гирифта шуд. Фирас Албурайкан, ин ҳамон бозигаре, ки гуфтам ҳоло бо қади баланд аст ва ҳамин партоби ниҳоят олиро бо зарбаи сар аз байни 3 нафар муҳофизатгарон ворид тӯри дарвоза кард. Он қадар хатарнок набуд, вале ба ҳар нав тӯб ворид дарвоза шуд ва ҳисоб боз гардид ва боз мушкилии футболбозони мо бештар шуд, чунки ба мо ҳатман ғалаба лозим буд ва мо баҳри ғалаба ба майдон омада будем. Вале зарбаҳое, ки дар ин радиф зада шуданд, аз ҷониби Арабистони Саудӣ бештар буд. 15 зарбаи онҳо дар муқобили 12 зарба ва ниҳоят бо як кӯшиши зиёд баъди ба майдон омаданаш Рустам Соиров дар дақиқаи 82 ҳисобро баробар мекунад. Ин як гузариши олӣ ва ниҳоят зебо буд, ки инҷо Рустам Соиров, аввал Алишер Ҷалилов ва баъдан Амадони Камолов ва сипас Рустам Соиров иҷро карданд. Ҳоло бубинед, ин партоб аз Алишер Ҷалилов буд ва ин зарба аз Рустам Соиров ва партофт аз Амадони Камолов. Ҳоло як бори дигар бисёр голи зебо аст ва баъди нишасти матбуотӣ ҳам сармураббии дастаи Мунтахаби Арабистони Саудӣ дар ин бора гуфт ва ҳатто пироҳани Рустам Соировро аз баданаш як нафар аз масъулони дастаи Мунтахаби Арабистони Саудӣ ҳам гирифт барои ёдоварӣ, ки на ҳар кас ба дарвозаи дастаи Мунтахаби Арабистони Саудӣ гол зада метавонад, аз он хотир, ки боз ин футболбози ҷавони Тоҷикистон гол задааст. Ва ниҳоят бо ҳисоби 1-1 бозиро мо ба поён расонидем. Футболбозон аз дастгирии мухлисон қаноатманд буданд. дар гурӯҳи ҷи барои ба бозиҳои марҳилаи сеюм гузаштан дастаҳои Мунтахаби Тоҷикистон ва Урдун имкони худро аз даст надоданд. аммо урдуниҳо дар вохӯрии шоми гузашта Мунтахаби Покистонро дар майдонашон торумор карданд.
ба ҷараёни ин вухӯрӣ низ таваҷҷӯҳ мекунем. дастаи мунтахаби урдун дар бозии пешинааш бо покистон дар покистон ба душворӣ бо ҳисоби 3-0 ғалаба ба даст овард, аммо инҷо акнун урдун аст ва инҷо футболбозони ин даста ҳоло кӯшиш мекунанд ки нисбати тӯбҳояшонро аз дастаи мунтахаби тоҷикистон бештар кунанд. хуб зуд ҳисоб кушода мешавад. дақиқаи 15 аст. Мусо Аттамарӣ паси Саъдиро хеле хуб истифода мебарад ва тӯби аввалро ба нишон мерасонад. инҷо ҳоло зада аз пои футболбози дастаи урдунро меафсонанд ва зарбаи пеналти Язан Аннаймат дар назди тӯб аст ва ин тӯби задаашро ҳам дарвозабон Юсуф Бут гирифта наметавонад ва футболбозони дастаи урдун бартарии голҳояшонро боз бештар менамоянд. қисми дуюми вухӯрӣ дигар голҳо ҳамин гуна зада шуданд. ҳамин голе ки ҳоло дар дақиқаи 62 зада шуд аз ҷониби Мусо Аттамарӣ бисёр голи зебо ҳам буд. ин голи хеле хуб буд аз ҷониби Саид Розан. як бори дигар мебинем инҷо боз голи дигар. ин Мусо Аттамарӣ аст, голи дигари дастаи мунтахаби урдун, голи чорумашон. баъд ин Али Улвон дар дақиқаи 75 боз як тӯби дигарро зад. Мусо Аттамарӣ бошад дар натиҷа дар ин вухӯрӣ голи сеюмашро ҳам зад ва гӯем ба як маъно 3 гол зад, хетрик кард ва дар нуқтаи охирин дар дақиқаи 83 Муҳаммад Абузрейк голи охирини футболбозони дастаи мунтахаби урдунро зад ва онҳо бо ҳисоби ниҳоят калон пирӯзӣ ба даст оварданд. ҳоло инҷо мо голи шашумро мебинем ки инҷо Мусо Аттамарӣ ин голи сеюмашро зад, капитани дастаи мунтахаби дастаи урдун. ҳоло бибинед, бале муовиятгарони дастаи мунтахаби Покистон хуб бозӣ намекунанд. ба ин нигоҳ накарда мо бояд аз пайи он шавем ки дар муқобили дастаи мунтахаби урдун бозии хубе ҳам дошта бошем. тавре гуфтам, ин даста дар бозии гузашта бо ҳисоби 3-0 Покистонро мағлуб карда буд. аз Арабистони Саудӣ 2-0 мағлуб шуд ва як бозии дигаре ки бо Тоҷикистон дошт дар душанбе 1-1 ба поён расида буд. ҳамин тариқ дӯстони гиромӣ ҳама дар пеш аст. ба ҳамин тартиб дар гурӯҳи ҷи ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои рохат пайдо кардан ба марҳилаи сеюм ғалаба бар дастаи мунтахаби урдун ногузир аст. агар дар ду бозии боқимонда Тоҷикистон ба комёбӣ ноил гардад, ҳатман роҳи худро барои гирифтани рохат ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон идома хоҳад дод. агар футболбозони тоҷик бар мунтахаби Покистон ғалаба карда бо урдун мусовӣ бозанд, бартарии тӯбҳо яке аз ин дастаҳоро аз зинаи дуввум ба марҳилаи сеюм мебарад, ба шарте ки дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ урдунро шикаст диҳад.